дуруд, ахбори радиои Тоҷикистон аст пешниҳоди шумо. Дар студия Бузургмеҳри Алӣ. Таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. Сафари кории пешвои миллат ба шаҳру навоҳии вилояти Хатлон ва ифтитоҳи як қатор иншоот. Баррасии содироти маҳсулоти Тоҷикистон ба Чин. Баргузории ҳамоиши тантанавӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи ахбори радиои Тоҷикистон. 26 август президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари кории хеш ба вилояти Хатлон дар ноҳияҳои Ёвон, Кушониён, Данғара ва шаҳри Леваканд як қатор иншооти таъиноташон гуногунро мавриди истифода қарор доданд. Сафари кории пешвои миллат ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон аз ноҳияи Ёвон оғоз гардид. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Ёвон майдони парчами давлатӣ, нишони давлатӣ, муҷассамаи Шоҳ Исмоили Сомонӣ ва бинои нави раёсати агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияро мавриди истифода қарор доданд. Инчунин пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар ноҳияи Ёвон 14 иншооти таъиноташон гуногун ва 5 иншооти соҳаҳои саноату маорифро дар ноҳияи Хӯросон ба таври фосилавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. ҳамзамон имрӯз президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Леваканти вилояти Хатлон корхонаи истеҳсолии хишти диёрро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Корхонаи муосири хишти диёр дар шаҳри Левакант ба истиқболи ҷашни бузургу муқаддаси миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи ҳадафи чоруми миллӣ саноати кунонии босуръат аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Парки инноватсионии саноатию технологии шаҳри Левакант бунёд шуда, иқтидори он дар як шабона рӯз 250 000 ва дар як сол 90 миллион дона хишт мебошад. Бо мавриди истифода қарор гирифтани корхонаи истеҳсолии хишти диёр 40 сокини маҳаллӣ бо кори доимӣ таъмин шуданд. Баъди шиносоӣ бо раванди истеҳсоли хишти пухта дар корхонаи хишти диёр, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои маъмурии нозироти андоз дар шаҳри Левакант ва бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 барои 400 хонандаро дар Дубаст дар деҳаи Загертути деҳоти Ваҳдат ба таври фосилавӣ мавриди истифода қарор доданд. Ҳамзамон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Левакант ба фаъолияти 3 коргоҳи нави истеҳсолӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Парки инноватсионию саноатии технологии шаҳри Левакант оғоз бахшиданд. Дар рафти корҳои саноатӣ барои 100 нафар сокини маҳаллӣ ҷойҳои кори муваққатӣ фароҳам оварда шуда, пас аз ба фаъолият оғоз намудани коргоҳҳо 60 ҷойи кори доимӣ таъсис ёфт. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷараёни шиносоӣ бо фаъолияти коргоҳ ба раванди истеҳсолот, имкониятҳои техникии он ва сифати маҳсулот таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуданд. 26 август президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Кушониёни вилояти Хатлон ба сохтмони корхонаи нави семент санги асос гузоштанд. Корхона барои рушди бозори меҳнат ва беҳтар гардидани сатҳи иҷтимоии аҳолӣ заминаи мусоид фароҳам меорад, зеро дар давраи сохтмони он беш аз 1000 сокини маҳаллӣ ба кори муваққатӣ ҷалб карда мешаванд. Пас аз ба истифода додани корхона барои зиёда аз 700 нафар ҷойи кори доимӣ фароҳам хоҳад шуд. 26 август президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум ва ифтитоҳи як қатор иншооти ҷашнӣ ба ноҳияи Данғара ташриф оварданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Данғара як қатор иншооти таъиноташон гуногун, аз ҷумла муассисаи таҳсилоти томактабии хусусии сокинаро дар деҳаи хӯрамзамини деҳоти Исмат Шариф, корхонаи истеҳсоли равғанро дар деҳаи Шаҳбури ноҳия мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Инчунин президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Данғара 3 корхонаи нави саноатӣ, бинои нави нозироти андоз, маркази ташхисии минтақавии агентии Тоҷик Стандарт, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 95, майдонҳои муосири варзишӣ ва бозии кӯдакона, муассисаи таҳсилоти томактабии Орзу ва бинои муассисаи томактабии Зирамоҳро мавриди истифода қарор доданд. имрӯз дар толори театри давлатии Академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ бо ташаббуси Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши тантанавӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. гузориши ҳамкорамон Олуфта Шарипова идомабахши ҳамин мавзӯъ аст.
дар чорабини муовини якуми раиси ҳизби халқии демократияи тоҷикистон маликшон немазода намояндагони вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон ва аҳли илму адаб иштирок намуданд. қабл аз оғози ҳамоиши тантанавӣ ба ифтихори 35-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон рӯнамоии китоб таҳти унвони «Фарҳанг ҷавҳари ҳастии миллат» баргузор гардид. вазири фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон Матлубахон Саториён аснои муаррифии китоби мазкур иброз дошт ки маҷмӯа таҳлили ҳамаҷониба ва илмии дастовардҳо, таҳаввулот ва дорнамои рушди соҳаи фарҳанги Тоҷикистонро дар даврони соҳиби истиқлолӣ фаро гирифта, ҳамзамон дар он саҳми таърихии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар иҳёи анъанаҳои миллӣ мавриди таҳқиқ қарор гирифтанд. пас аз рӯнамоии китоби «Фарҳанг ҷавҳари ҳастии миллат» ҳамоиши тантанавӣ ба ифтихори ин чорабинии умумимиллӣ сурат гирифт. вазири фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон Матлубахон Саториён зимни суханронӣ аз тадбирҳои мушаххасу ҳадафманд ва пайгиронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар рушди соҳаи фарҳанг ёдовар шуда гуфт: тадбирҳои ҳадафманди ҳукумати кишвар дар даврони соҳиби истиқлолӣ собит сохтанд ки рушди бонизоми фарҳангу санъат, эҳёи суннатҳои бостонӣ, ҳифз ва муаррифии ёдгориҳои таърихӣ дар арсаи байналмилалӣ аз самтҳои афзалиятноки давлатдорӣ мебошад. дар ин марҳилаи таърихӣ таҳкими заминаҳои меъёрии ҳуқуқӣ ва қабули барномаҳои давлатӣ имкон дод ки инфрасохтори соҳа ба куллӣ навсозӣ гардида тамоми самтҳои илмию амалии фарҳангу санъат фаро гирифта шавад. дар идомаи чорабинӣ як қатор кормандони илму адаб барои гузоштани саҳми арзанда дар бунёди театри миллӣ ва рушди фарҳанг бо нишони алочаи фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида шуданд. инчунин дар фароварди ҳамоиш аз ҷониби ҳунармандони шинохтаи кишвар барномаи рангини фарҳангӣ пешкаши аҳли нишаст гардонида шуд. масъалаи содироти маҳсулоти Тоҷикистон ба Чин зимни вохӯрии директори агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Баҳриддин Сироҷиддинзода бо намояндаи сариидораи гумруки ҷумҳурии мардумии Чин мавриди баррасӣ қарор дода шуд. дар мулоқот ба имзо расидани санадҳои нави ҳамкорӣ, пешбурди маҳсулоти ватанӣ ба бозорҳои нав ва таҳкими робитаҳои институтсионалӣ байни сохторҳои марбутаи ду ҷумҳурӣ муҳокима гардиданд. ҷонибҳо тақвияти ҳамкории минбаъдаро муҳим арзёбӣ намуданд. анҷоми барномаи ахбори Радиои Тоҷикистон. Радиои Тоҷикистонро дар мавҷи FM пайгирӣ намоед ва аз муҳимтарин воқеоту рӯйдодҳои Тоҷикистон ва ҷаҳон огоҳ бошед.